Салом алейкум подписчикои Ройгон Авиа. Як ҷаҳон миннатдорӣ хидмат баён мекунам ба ҳама подписчикои канали Ройгон Авиа. Зиёда ай 50,000 нафар тамошо мекунам моро. Бахшиши зиёд кадомоеро успед кардам ҷавоб доданда ва кадомоеро успед накардам. Ҳаракат кардаистам ки ҷавоб битам. Ва инчунин саволое ки барои нархи автобус бисёртар саволот дар бораи ака барои чӣ нархи автобуса намегӯй, ака мисол барои чӣ чанд рӯзда мерава автобус то Тоҷикистона ва нашоти документо. Основной саволо ҳамин буд ки ака бе документо чӣ хе мекунанд ва нафарое ки дар бораи документо бисёртар савол метавонанд ва нафарое ки нархи автобуса бисёртар мепурсанд ва нафарое ки мепурсанд ки чанд рӯзда то Тоҷикистона мерем. Ба ҳамо бародарои азиз гуфтаниём ки бародаро кадомое ки документ надорен и совети канали Ройгон Авиа барои шумо бародарои ягон посредника сум натенда пеши автобусо вақте билет харидорӣ мекунен мебиёин. Инчунин ба хотир бигирен ки кадомое ки документ надорен, просроченный регистратсия, просроченный документо ҳаста, штраф, қарз дорен, ай золотои корона бисёртар саволо мешава. Бародаро возвращение родина бигирен ва штрафотона биспорен ки шуморо чӣ дар граница бисёртар нақапанд. Ва нафарое ки мегӯянд ки бародарҷон пробка чӣ хела автобусое ки ба хатсайри Москва Душанбе сафар мекунанд бародаро и автобусо яъне 50 километри ҳамин пробкаро яъне объезд мекунанд ва 1 то 3 километра дар наздикии граница бародаро ҳама местада уҷа барое ки дига полоса неста, се полосаҳай ҳама местан барои ҳамиқа нафарое ки сабр тоқат дорен ҳамон нафаро фақат шумо метавонед ба автобус бирен. Ва бисёри бачаҳое ки автобусда ки рафтагӣ нестен самолёт хати бирен беазоб автобуси барои ҳамон нафарое ҳастанд ки ранги ман вore азоб кашидагӣ калон шидаган и сабр тоқат кардан метавонанд. Апа хоҳароеро ки шумо рӯи карданиен аиҷа ба автобус ба нархи арзон фикри ирам кунен бародаро дарах рока ай хитона ай ман ҳамин қасавете ки посредникора ягон сум надем барое ки ягон ту шуморо гузаронда наметавонад ё ки пула пешакӣ мегиранд ва ё қати шумо намераванд бародаро. Ба кадом хотир нархҳои яъне билетҳои автобуса ман намегӯм дар видеоҳо ба ҳамон хотире ки ҳар рӯза нархи автобус тағйир меёбад. Чӣ хеле ки нархҳои самолёт ай 5000 ай 3500 сар шид боло рафт, нархҳои автобусам ҳамин хел тағйир меёбад. Узри зиёд нафарое ки бениҳоят мисол нерви чит карда нерви хитона тратит карда барои ҳамин савола фаҳмидан бахшиш мепурсам ай шумо дуюм саволи шумо чанд рӯза ба Тоҷикистон мерасен бародарҷоно ҳозир хитон ситуатсияро медонен чӣ хелай ва чӣ хеле ки гуфтам ширкати Хуҷантрансервис автобусош яъне раҳи худша дора 50 километри ҳамин пробкаро объезд мекунанд мераванд ва 3 километри дига ҳатман местанд. Вақте расидааст ки мо сабр тоқата яъне таҳаммул кунем яъне бо сабр бошем. Чанд рӯзда шумо рафта мерасен яъне вобастагӣ ай пробкаи граница ай бардаро 3 4 5 ҳарчанд тезтар гузаште яъне ҳарчанд тезтар шумо ба ватан рафта мерасен. Боварӣ дорам ки дар саволотон ҷавоб гирифте. Се саволи муҳиме буд ки барои чӣ нархҳои автобуса намегӯманд нархҳои билети автобуса ва дуюм саволе ки дар чанд рӯз шумо рафта мерасен ба Тоҷикистона ва сеюм саволе ки шумо гуфтен дар бораи документо чӣ хелай яъне раҳда ай тамоми мақомот истодагиян проверка мекунанд бародаро возвращение родина бигирен совети ман бе посредник договориться кунен хитон иншаалло шуморо ягон кас чӣ намегардона ва штрафотона ҳатман кӯшиш кунен ки биспорен бабирен ки бисёртар шуморо чӣ манъ накунанд дар граница. Кадомое ки дар саволошон ҷавоб нагирифтанд бахшиши зиёд ҳатман кӯшиш мекунем ки дар саволои шумо ҷавоб гардонам. Кадомое ки дар зангои телефон кадомоеро ки ҷавоб дода натонистам вақт нашид ки ҷавоб битам бахшиши зиёд гапои қабеҳ назанем бародаро. Баъзеҳоро успед намекунем ҷавоб доданда ва нафарое ҳастае ки мисол гапои қабеҳ менависен шумо дам раҳмат аввалан раҳмат акай Рустамда ва ширкати Хуҷантрансервисда ва инчунин акай Бахтиёр акай Суҳробда ки ба хотире ки дастгирӣ кардан ва ин рӯз ман 2 миллион кредите ки доштам дастгирии ҳамин бародаро хати ман иншааллоҳи кредит ман маҳкам кардам. Як ҷаҳон миннатдорӣ хидмат ба ҳамаи подписчикои канали Ройгон Авиа мерасонам. Ман бениҳоят ай шумо миннатдорам бародаро. Раҳмат барои дастгирӣ, раҳмат барои падешка, раҳмат барои боварӣ ки шумо боварӣ карда харидорӣ мекунен ай канали Ройгон Авиа билетҳои самолёт билети автобус. Нафарое ки прямои ай ҳамин канали Ройгон Авиа харидории авиабилет мекунен ё ки харидории билетҳои автобус мекунен бародаро ҳамон нафаро фақат
چی سوال و جواب میشود انشالله من تیارم قطعی شما و ای دیگرو وقتی که شما خرید میکنین ای پیش اتوبوس مثال شما میرین خرید میکنین برادرو قطعی همو برادرو فقط صحبت کنین هست بعضیایی که پاس میزنن هست بعضیایی که دستگیری میکنن هیچ محل یک نفر برای همه خوب شدن نمیتونه یا گفتن همونه که چی نفرایی که اینترنت کلان شدگان انشالله ما با شما کدام دستگیری میکنه کانال هزار رحمت کلان کدامایی که دستگیری هم نمیکنه رحمت شما دا که خطیه بی تماشا کردین انشالله کوشش میکنیم که چی چیزی که ای دستی من میبیویا من فایده ما در جامعه برسانم تاجیکستان با پیش ما با شما شما با ما